ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, имрӯза распродажаи мо мешавад дар бораи паплинои беҳад фасони хушрӯ. Ино бовар кунед бисёр қариб 200 сомонам буд. Бинед анамин бори паноӣ буд, дона дона меюфтем. ҳозир як дона байни борода мондай. Марҳамат, нархаш 130 сомон распродажада. касе ки мисол успет кард гуфти гапо метавонед дархост кунед, харидорӣ кунед. Як донаи ҳамагӣ лёнаи материалаш сангакои хамелён задагиай. анаям лёни фасонай духтарако сангошонам хе пурра хамелён задагиай. санги дизайни хамелён. иям распродажада 130 сомонай. марҳамат, ази дорем чанда дорем, лекин ҳозир кадомеш ки якта ма тунум гап мезанам тона ки яктаи мондагиай. ҳастай аз анаи намудош 130 сомон. ина дубайский пиллаги, иям гули фасонай. аи дорем озирашта. ана ин гул бо ҳастай. И гуле буд ки бовар кунед намеёфти бозорда. ма видео мекардам, заказ мешид меомадем, аллакай тамом шидагиай. ира бинед, ҳозир якта монда, яктая инам. марҳамат духтарако, касоне ки хоҳишмандед, и ҳамин тоза, ҳамин сифати тозашай. И чанд сифат бад биромад, беҳад бисёр шид, вале и анамун сифатое ки буд пеш буд, қимат буд, аз анамун сифатай. тамошобинони азиз, анаи гули фасон 160 сомонаям распродажадай 130 сомон. И фурсатура аз даст надиҳед духтарако, нависен. бовар кунед, и паплинои хушрӯ вай бо нархи дастрас ҳозир. касе ки оптом мегира, ино бо арзон мешаванд. анами материали фасони дигарай ази коричневиша бисёр фурӯхта будем распродажаи пешинада. ҳозир бо анаи сафедшам распродажаи санга бинед чӣ задагиай. хамелён духтарако беҳад фасонак. марҳамат, дер накарда дархост кунед, мо доставка дорем. иям ами 130 сомон ҳозирашта. иям камай. анаи лёнай гули беҳад хушрӯ, гули туркӣ. марҳамат, сангошо набинед, хамелёни фасон. иям распродажа аз сабабе ки бисёр омадагиай, тез гузаронем ча гуфта распродажа кардагӣ ҳастем. 130 сомон, 180 сума буд. ҳозир 130 сомонай. касе ки духтарако бисёр мегирен, ай 10 боло мегирен, ино бо арзон мешава. инаи ранга бинед, чӣ ранги хушрӯвакай. материалша материали фасони атласни. сангошон намхе пурра хамелён задагиай. иям ҳозир распродажа дағалтидагиай. нархаш 130 сомон. ояндада бори навда ки бор бисёр омад, мумкин ки и бо нархаш 180 шава, 160 шава, вале ҳозир ки камай распродажада 130 сомон. духтаракои азиз, дар хотир дошта бошед, анамин бабучкора беҳад хушрӯ харида будан тамошобинони мо. бисёр видеоша тамошо мекардан, ҳар рӯз қариб сурат мепартофтан аз рӯи ами видео. марҳамат, 130 сум шидай ҳозир. ино 160 сум будан наворда, ҳозир 130 сомон. дер накунем, касе ки бисёр мегира бо арзон мешава. анаи гуле ки кабудча ман нишон додам, гули хушрӯвай гуфтум, сирхшам омадагӣ буд. иям ами як дона мондагиай духтарако. санги новинка бузадагианша хамелён. марҳамат, нархаш 130 сомонӣ. баъд ҳозир яктай дига мондай ма шумода нишон метиҳам. бо ҳамин навори имрӯза ҷамъбаст мешава. духтаракое ки анамин распродажа хариданӣ бошед, шумо нависед, манда ма шумода сурат мепартом. фақат лекин ҳамин саҳар да нависен. ҳамин вақт вақте ки метонам шумода сурат партом. хулас ина бинед. намхел материали хушрӯ ки сангош беҳад пурра задагиай. санги хамелён дун намуда. иям ами распродажа шидай. нархаш 130 сомон. оптумда бо арзон мешавад. бори дигар такрор мекунам. инай вайш материалаш дубайския. дубайский. марҳамат, беҳтарин. скриншот кунед, кадомиш дар кор шид, дар ватсапи ман партоед. мо фақат интернет кати кор мекунем. барои ҳавай касоне ки мехоҳен доставка кардан нависен.